ассалому алайкум дӯстон апаҳо ховараву подписчикони гиромиқадр. имрӯз қарор доштаем дар бозори Корвон тарафи Тиллобозор бозори нав ҳафтум дарвоза. Дар дуконҳое ки аз тарафи соҳибкорон ҳар гуна туникаву ҷемперҳои мавсимӣ ки барои бонувон ба фурӯш гузошта шудааст, хостем як навореро пешкаши шумо намоем. марҳамат тамошо кунед. шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз навораи мо огоҳ бошанд. дар баробари ба навор гирифтан ман тавонистам якчанд аз туникаву ҷемперҳое ки дар ин ҷо ба фурӯш гузошта шудааст, нархҳояшонро ба шумо фаҳмонда диҳам. барои ҳамин ҳам шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда лайкро фаромӯш накунед, чунки як лайки мондаи шумо метавонад навори моро дастраси дигарон гардонад, то дигарон аз чунин туникаву ҷемперҳои зебо ки дар бозори Корвон ба фурӯш гузошта шудааст огоҳ гарданд. марҳамат акнун дӯстон наворро тамошо кунед. ана шумо дӯстон тамошо карда бинед ҷемперкардиганҳое ки дар навор мебинед, ҳама аминот ҷемперкардиганҳои новинкаанд. истеҳсолшон истеҳсоли Туркияй. размерҳошон бошад аксариятш размер надорад, безразмеранд. размери дурош бошад аз размери 44 то размери 48-50 ба фурӯш гузошта шудагиай. нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донааш мебошад. айна инош бошад туникаанд, туникҳои новинкаанд. ин ҷо бинед ки якчанд та рангаш ба фурӯш гузошта шудагиай. қадашон дароз меистад, остинашон дароз аст. размерҳошон бошад безразмеранд, размер надоранд. стандарти анами размерҳо то размери 48-50 туғрӣ мегирад. нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донааш мебошад. ана инҳоро ҳам бошад туникаанд, туникҳои новинкаанд. ин ҷо бинед ки якчанд та рангаш ба фурӯш гузошта шудагиай. инҳоро ҳам қадашон дароз меистад, остинаш ҳам дароз аст. нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донааш мебошад. бо шумо метавонед ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. иншаалло ки дар вақти харидорӣ кардан муомила мешавад. ана иношам туникаанд, туникҳои новинкаанд. ин ҷо бинед ки қадаш на он қадар дароз меистад. размерҳошон бошад стандарт то размери 48-50 туғрӣ мегирад. нархашон бошад 160 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донааш мебошад. ана иношам бошад туникаанд, туникҳои новинкаанд. ин ҷо бинед ки якчанд та рангаш ба фурӯш гузошта шудагиай. размерҳошон безразмеранд. стандарт то размерҳои 48-50 туғрӣ мегирад. нархаш бошад 180 сомон. ин нархи донашай. ана ин ҷо қатори дуюме ки дар навор мебинед, инҳо ҷемперкардиганҳои новинкаанд. ин ҷо бинед ки якчанд та рангаш ба фурӯш гузошта шудагиай. размерҳошон бошад безразмеранд. аз размери 44 то размери 48-50 туғрӣ мегирад. нархаш бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донашай. ана иношам бошад ҷемперкардиганҳои новинкаанд. ин ҷо бинед ки якчанд та нусхааш ба фурӯш гузошта шудагиай. размерҳошон бошад размер надоранд, безразмеранд. размерҳошон стандарт аз 44 то 48-50 туғрӣ мегирад. нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донашай. дӯстон, чизе ки шумо дар навор мебинед ҳама амино новинкаанд. сифатшон бисёр ҳам як сифати баланд аст. туркӣ буданаш аз тарафи соҳибкор кафолат дода мешавад. барои ҳамин
شما هم میتوانید به یگام شعبه آماده برای خود خریداری کنید. دوستان باز یک بار دیگر خاطررسان میکنم سراغای ما بازار کاروان طرف تیلا بازار بازاری نو هفتم دروازه ابتابی ریاد یا اینکه با رقم‌های در اکران این نوار بوده به تماس بروید. ما باشیم به زنگ‌های شما آزادانه جواب میدهیم و اگر کسانی که دستافка кардан мехоҳанд иншаалло ки мо дастафка карда ба ҷои даркорӣ бурда мерасонем. Дастафка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст, яъне ки бепул. инҷо бинед ки чизе ки ман ба намор гирифтам ҳамаи амино намикаанд. истеҳсолшон истеҳсоли Туркияй. бисёре аз амино қариб ки дар нарх як нархро ташкил мекунанд. ино ҳамаш 180 сомон нархгузорӣ шудагианд аз тарафи соҳибкор. ин нархи донашай бо шумо метавонед ба рақамҳои дар экрани ин намор буда ба тамос бароед. иншаалло ки дар вақти харидорӣ кардан муомила мешавад. дӯстон шумо тамошо карда бинед дар ин дукон чӣ қадар туникаву ҷемпер кардиганҳои зебо аз тарафи соҳибкор оварда ба фурӯш гузошта шудагиай. инҷо бинед ки аз як нусха бо чанд ранг ҷудо карда шудагиай. дӯстон ягона чизе ки дар ана ҳамин дукони калон аз размерҳои 48-50 то 56 туғрӣ мегирад ана ҳамин ҷемпурҳо ҳастанд. ин ҷемпурҳо ҳам безразмеранд, размер надоранд. размерҳошон балшимер кай. нархи чунин ҷемпурҳои зебо бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донашай. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. хайр, то наворҳои навбатӣ.